مثلا در یک شهر ترسانزاده بنیاد 382 انشاءات تعییناتشان گوناگون پیش بینی گردیده بود که امروز مسئولین الکی از عملی شوی بیشتر از 70% نقشه مذکور اطلاع می‌دهند. کار را ما از ماه سپتامبر سال 2019 سر کردیم تا این جانب کارهای اساسی کارهای آهن و بتونی به انجام رسیده است و عین حال کارهای رنگ و بارکنی و وصل و نصب در و تیرزه ها رفته ایستاده است و ما کوشش داریم که تا جشن 30 سالگرد استقلال جمهوری تاجیکستان کار را پورا به انجام رسانیم. یعنی در همدستی با صاحبکاران مقامات محلی توانستند جبهه بزرگ سازندگی را در شهر گسترش دهند. бахшида ба ҷашни 30 солагии иштиқоят давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода беш аз 382 бино ва иншоот ҷашнӣ банақша гирифта шудааст. дар арафаи иду ҷашнҳои давлатӣ то имрӯз беш аз 257 иншооти ҷашнӣ мавриди истифода қарор гирифтааст. дар сохтмонҳои мазкур карҳои сохтмонӣ бо маром идома дошта назорати карҳои сохтмонӣ дар шаҳр бар зиммаи шуъбаи сохтмони асосӣ ва шуъбаи меъморӣ хадамоти назорати сохтмон вогузор карда шудааст. ҳаррӯза дар самти меъморӣ сохтмон назорат ҷиддӣ ба роҳ монда шудааст. мо боварӣ гуфта метавонем ки дар давоми сол мо ҳама иншоотҳоро бар зиёд мавриди истифода қарор медиҳем. бунгоҳи тиббӣ, шифохона, кошонаҳои ҳусон, сартарошхона, толору майдончаҳои варзишӣ, синфхонаву муассисаҳои таълимӣ ва коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ нақшаи мазкур ба ҳамин самтҳо равона гардида буд ва самараи амалишавии он аллакай хуб эҳсос мегардад, зеро дар ҳамин самтҳо аҳолии шаҳр мушкилот доштанду марҳила ба марҳила то имрӯз онҳо ҳаллу фасл шуданд. дар шаҳри турсунзода дар доираи нақшаи ҷашнӣ то имрӯз 2 ҳаммом, 17 шифохонаву бунгоҳи тиббӣ, 14 толору майдончаи варзишӣ ва 12 корхонаи саноатӣ ба истифода дода шуданд. дар маҷмӯъ 257 иншоот аллакай фаъолияти худро дар шаҳри турсунзода роҳандозӣ намуданд. сардор 2008 соли гузашта дар ҳудуди шаҳри турсунзода ба фаъолият оғоз кард ва дар расми ифтитоҳи он роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ширкат намуда буданд. ин коргоҳ самараи нақшаҳои ҷашнӣ буда бо истеҳсоли 6 номгӯи маҳсулот ва 30 нав армуғони хубе ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон арзёбӣ мегардад. дар шаҳри Турсунзода 42 адад корхонаи саноатӣ мавҷуд буда маҷмӯи маҳсулоти саноатӣ 870 миллион 15 миллион сомониро ташкил дод ки нисбат ба соли гузашта 637 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. дар доираи нақшаи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода 21 адад коргоҳу корхонаҳои саноатӣ ба нақша гирифта шуда, аз ин шумора 12 адад мавриди истифода қарор дода шуд. 9 адади он то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мавриди истифода фаъолияти худро давом дода истодааст. шумораи коргарон дар
вақти таъсисёбӣ то 10 нафарро ташкил медод. шумораи коргарон хушбахтона ҳозир 260 нафар мерасад. истеҳсолотро мо ба кишварҳои аввало дар бозорҳои худамон таъмин карда ва кишварҳои ҷумҳурии Қирғизистон ва ба Афғонистон содирот мекунем. маҳсулотҳои мо аз ғуллачҳои ҷӯҳури Макка ва донои офтобпараст, сақич яъне жвачка ва чипси, нони хушк истеҳсол мешавад. дар оянда мо бо ҳаракат мекунем бо истеҳсолотро зиёд кунем. соли 2020 дар ҳудуди шаҳри Турсунзода ба миқдори 870.5 миллион сомонӣ маҳсулоти саноатӣ истеҳсол гардидааст ки нишондоди мазкур нисбат ба соли 2019 63.7 сомонӣ бештар аст. афзоиши нишондоди мазкурро масъулин натиҷаи амалишавии нақшаи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди шаҳри корхонаҳои наву таҷдид гардида соҳиби ҷойи кор гардидаанд. дар корхонаи мо зиёда аз 10 намуд маҳсулотҳои ороишӣ истеҳсол мешавад. дар оянда мо тазмин гирифтаем ки боз ҳам як шумораашак зиёдтар кунем. дар корхона 6 нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин карда шудааст. бисёртар маҳсулотҳои мо дар шаҳри Турсунзода, ноҳияи шаҳри Нав, шаҳри Ҳисор, шаҳри Душанбе бисёртар маҳсулотҳои бароварда пешкаши мизоҷо мекунем. яъне амалишавии нақшаи мазкур ҳамчунин дар самти ҳалли мушкилоти
таъмини аҳолӣ бо ҷойи кору маоши хуб омили муҳим буда сатҳи некуаҳолӣ низ ба ин васила боло бардошта мешавад. маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода барои тарбияи насли навраси сазовору арзанда дорои дониши замонавӣ ва ҷаҳонбинии васеъ, ватандӯсту худогоҳ ва созандагони фардои дурахшони Тоҷикистони соҳиби истиқлол аз ҳамаи шароиту имкониятҳои мавҷуда истифода намуда, баҳри татбиқ намудани нақшаи чорабиниҳои шӯъбаи маориф тамоми имкониятҳоро истифода намуда истодааст. имрӯз мутахассисон, кадрҳо мерасад ва дар оянда мо ҷавононро ба кадрҳои барои фанҳои забони англисӣ, русӣ тайёр намуда истодаем ва ҳамасола хонандагони литсеи президентӣ тариқи маркази миллии тестӣ аз 97% то 100% дохил мешаванд, чӣ дар донишгоҳҳои дохилии кишвар бошад ва чӣ дар донишгоҳи хориҷи кишвар. то таҷлили 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди шаҳри Турсунзода бояд боз 6 иншооти дигар дар соҳаи маориф ба истифода дода шавад. дар маҷмӯъ то имрӯз 19 синфхонаву бинои иловагӣ ва муассисаи таълимӣ ба истифодабарӣ дода шудааст. шӯъбаи маорифи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтааст ки зиёда аз 117 синфхонаҳои иловагиро дар назди муассисаҳои таълимӣ сохта ба истифода диҳанд. ҳамзамон қайд менамоям ки то ба имрӯз зиёда аз 35 синфхонаҳои иловагӣ дар назди муассисаҳои таълимии шаҳри Турсунзода сохта ба истифода дода шуданд ки дар ҷамоати Работ, дар ҷамоати Қаратоқ, дар ҷамоати 10-солагии истиқлолият зиёда аз 15 синфхонаҳои иловагӣ ва муассисаҳои ибтидоӣ сохта ба истифода дода шуданд ки ин барои хонандагоне ки зиёда аз 5-6 километри роҳҳоро тай мекарданд як сабукӣ, як шароити хуб фароҳам оварда шуд. 26 январи соли ҷорӣ ки паёми пешвои муаззами миллат ба маҷлиси олӣ ироа гардид, мо омӯзгорон аз он рӯҳи илҳоми тоза гирифтем, чунки аз аввалҳои ба сари қудрат омадани пешвои муаззами миллат ба соҳаи илму маориф таваҷҷӯҳи беандоза зоҳир менамоянд ва ҳама сола дар паёми худ дар бораи омӯзгорон, дар бораи таълиму тарбия суханронӣ мекунанд ва худи ҳамин сол низ дар бораи озмунҳо сухан карданд ва чӣ хел ки медонем аллакай дар паёми гузашта дар бораи озмуни фурӯғи субҳидоноӣ ва Тоҷикистон кишвари азизи ман озмун эълон шудагӣ буд ва имсол як озмуни дигар барои бахшида ба 20-солаи омӯзиши фанҳои дақиқ озмуни илм фурӯғи маърифатро роҳандозӣ намуданд ва мо омӯзгорон аз он рӯҳи илҳоми тоза гирифта хонандагонро ба ин озмун омода намуда истодаем ва боварии комил дорем ки дар ин озмун иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён мегардем. дар маҷмӯъ нақшаи мазкур дар ҳудуди шаҳри Турсунзода бунёди 21 иншоотро дар соҳаи маориф дар бар гирифтааст. турсунзода дар баробари шаҳри саноатӣ будан ҳамзамон аз муҳимтарин минтақаҳои аграрӣ дар водии Ҳисор маҳсуб мешавад.
зеро дар тамоми фаслҳои сол бозорҳои душанбе ва навоҳии гирду атрофро маҳз кишоварзони ҳамин шаҳр бо маҳсулоти тару тоза таъмин мекунанд. айни ҳол дар ҳудуди шаҳр 29 гектар гармхонаҳо мавҷуд мебошанд ки дар он парвариши зироатҳои сабзавотӣ барвақтӣ бароҳ монда шудааст ва то ин дам дар майдони 9 гектар кишти помидор, дар майдони 5 гектар кишти бодаринг ва 5.5 гектар дигар кишти зироатҳо гузаронда шуданд. Инчунин дар майдони 2 гектар лимӯ ва 1.75 гектар гулҳои сарбарг таврис ёфта шуданд. нисбати соли гузашта агар дар бораи гармхонаҳо гуфта гузарем, соли гузашта мо 18 гектар гармхона доштем. айни ҳол мисол майдони онҳоро ба 29 гектар расондем ки қариб 10 гектар зиёд мебошад. шаҳди ангурҳои турсунзодаро на танҳо сокинону меҳмонони пойтахт чашидаву ҳис кардаанд, балки он ба кишварҳои хориҷӣ низ зиёд содирот мешавад ва муаррифгари меваҳои шаҳдбори тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ ҳам ҳаст. қомат афрохтани биноҳои баландошиёнаи истиқоматӣ, меҳмонхона ва мавзеъҳои фарҳангиву фароғатӣ ки дар маҷмӯъ симои шаҳрро куллан дигар кард, дар натиҷаи амалишавии нақшачорабиниҳо бахшида ба 30-солагии